Так, рубрикаи саволу ҷавобҳо. Саволи навбатӣ дар бораи пахуденӣ мешавад. Так, савола михел дар масъалаи чӣ хел везганият кардан видео кунем меган, допустим, пахуден я харобшавӣ. Чӣ хеле ки видеои пешина буд дар бораи весов одама фарбе кардан, допустим, пахудени обратни вашей сторонашай. Барои вес гирифтан бисёр хӯрдан дар кораи стабилна, пропорционална. Барои пахудени ҳама мехоҳед. Шумо як нормаи пиша сар мекунед, авқот оста-оста кам кардан мегирен ки хароб шавен. Допустим, якум совет метиём, чанд совет насчет пахудени касе дар кораи полный. Индивидуальный подход, там чёткий калораж, чанд қа бояд бихӯри, чанд қа ҳамаша ҳисоб китоб кардан дар кораи подвес, под ҳама чӣ метавонед дар инстаграми ман нависен, ман шуморо ҳамаша вай мекунам. Услуга пахудени дорум, услуга там план питания, тренировки менависам, онлайн видеони ҳамаш аст. Метавонем ҳамкорӣ кунем, чтоб результатон тезтар шавад. Аз ман якчанд совет метиём масъалаи пахудене ки шумо дар уже камтар фоида мекунад барои харобшавӣ. Так, совет якум шакар, сахар. Ай ҳама чизи безеб ки одама ожирение метавад, лишний вес метиҳад, бо касалӣ қалб мекунад. Ана шакар почти дар ҳамаи продуктҳои полуфабрикате ки дар магазинҳо мефурӯшанд истифода мебаранд. Дар любой намуди выпечка, даже ҷози дахили бисёри бородинский ҳам шакар аст. Просто пешаи харидан як бор составша бинен, тамом. Минуси шакар чия? Минус калонш ҳамия ки выработка инсулина баланд мекунад. Инсулин як гормоне дар бадан ки ҳар дафъе ки инсулин баланд шид, кори вай уровень сахара в крови паст кардан. Допустим, инсулин ду свойства дорад. Якум чизои полезни, питательни хӯрдагии шуморо ҳамун белок, там аминокислот, витамин транспорт кардан тому шакора. Дуюм функцияш ҳамия ки бояд уровень сахара в крови нормализоват кунад. Барои ҳама ҳар дафъе ки шумо шакар мехӯред, инсулин баланд мешавад, мера шакара паст карданда як роҳ қати паст мекунад, мегирад жир мекунад. Агар шумо одам бошен ки фарбен, лишний вес мегирен, значит шумо продуктҳоеро бисёр мехӯрен ки скачок инсулина часто мешавад. Ҳамин ҳисоб шумо даже камам бихӯрен фарбе мешавед, барои ки камину дуруст мехӯрен. Барои хароб шидан як кор кардан дар кора ки инсулин баланд нашавад. Барои инсулин баланд нашидан бояд продуктҳоеро истифода барем ки инсулина баланд намекунад. Барои Google медурен, менависен инсулиновый индекс продуктов. Тап меброя, ҳаст гликемический индекс, ҳаст инсулиновый индекс. Более важнаш барои пахудени инсулиновый индекси продуктҳои, нежели чем гликемический. Барои ҳамин метавонем бинем инсулиновый индекс продуктов, там да ҳамаш навиштаги. Шумо бояд продуктҳоеро истифода барем ки наибольший мисол кам вырабатывается мешавад количество инсулин. Допустим, гӯшт, белкови продуктҳо да инсулин кам вырабатывать мешавад. Овощи да вообще мизерный вай дорад. Единственный углеводы да инсулиновый индекс баланда, и метавонад шуда бринҷ, гречка, любой намуд макарон, то есть чизе ки углевода медурад, там выпечка, мучной орди, ширинӣ, кола, пола, ё уже быстрые углевода дохил мешаванд, ё инсулина тез баланд мекунанд. Просто рацион питаниятон ҳамун продуктҳоеро мегирем ки инсулина баланд мекунад, и шумо уже хароб шидан намедорем. То есть ай ҳама варианти осонаш чем қадар заморачиваться кардан, шакара бас кунед хӯрдан шо тамом. Чизе ки состави шакар дорад, якум шакар худаш то қавс мекунад, хона дига намехарен. Дуюм любой продукт ки состави сахар дорад. Любой продукт. Дневная норма потребления сахар барои одамои взросли 25 грамм. 25 грамм не ки шумо дар як рӯз мумкин 250-300 грамм шакар хӯрен, ихтон аҳамият натен ки ай ки ҷо меояд, даже намедонем ки шумо ҳам қадар мехӯрем. Допустим, яхе одамо ним килои шакар мехӯранд ҳар рӯз. Он ки лишний вес доранд, чо намефаҳманд. Даже намедонанд ки ҳам қадар мехӯранд, барое ки нигоҳ намекунанд продуктҳои мехӯрдагиро. Ҳама примери осон. Любой намуд чое ки мефурӯшанд дар магазин, кола, энергетик, дроем бинен составшон да 100 мл. Там намҷо навиштаги ки 100 мл да примерно ай 6-7 то
12 грамм углевод на 100 миллилитр. Да так я хорошо навштаги, ки в том числе сахара, допустим, ами 12 грамм. А я хорошо наменависам, просто наменависам ки ай 6, 8 ёки 10, 12 грамм углевод. Ана ми углевод, ами шакари тоза. Ана ки представить кине ки шумо банкай мехӯрагитон примерно ним литра, то есть ай ним литр то як ним литр и уже агар як гарилара пример бигирем қариб 60 грамм шакар дора, уже 3 рӯза нормаи шакар та як гарила мегирӣ. Оли кроме иҷа як бисёр продукт питанияи дигае ки в течение дня шумо истеъмол мекунед, ки шумода ғам метиҳад, допустим намемонад ки хароб шавед. Ҳама варианти осон, любой продукте ки составш сахар дора бигирен, шумо уже 5-10 кило хароб мешавед в течение як моҳ. Оззи шакар ранги наркотик шидагиаст, то есть одамо зависимист пайдо кардагианд, қинахтон хучуна кандан. Барои ҳамин вақте ки шумо худтон шакар меканед, бисёртар хӯрок бихӯред, то есть гишна нагарден. Аввал камтар қин мешавад, баъд мегзарад. Ба вақте ки уже як моҳ шакар нахӯрден, клеткаи организм тоза мешаванд, там чувствительность к инсулину хуб мешавад, то есть слишком избыточный сахар дар организм гум мешавад количестваш. Шумо ба метавонед спокойно питаниятона иваз кунед, любой намуд диета барои похудени да бишинед, шумо уже хароб мешавед, то есть даже бе машқ ҳам хароб мешавем. Барои ҳамин просто шакара гирем. баъди шакара гирифтан уже стадия дорад, там бочко кардан дар кӯрай. Обычно баъди шакар мучное мегирӣ, то есть чизе ки орд мешава, ям инсулинови индексаш баландай, ҳамхе кам карда рафтан мегирен, уже шумо хеле хароб мешавед. Бо гуфтум дар видеом чӣ хеле ки шумо агар индивидуальный подход дар кор бошад, дар инстаграм аккаунти ман менависед, ман ссилкаша дар таги ютуб мемонам описанияда, метавонед алоқа кунед. Ҳар як одамда отдельный индивидуальный подход дорам, то есть под вес, под қад, под стаж тренировки, под ҳамун диетае ки чанқа кардӣ, ки бо результат навтар зудтар шавад. Так, масъалаи похуденӣ. Якум шакар бас мекунем хӯрдана, дуюм мучной, баъд 1 ё 2 моҳ метавонем бигирем. Як шакари холӣ қатъи уже шумо хеле хароб мешавед. Сеюм достаточно об хӯрдан. Бисёриҳо мегӯянд ай обхӯрӣ хароб мешӣ, то есть об жира ҷигар намекунад. Неки одаме ки об кам мехӯрад, организмаш отёк ҷамъ мекунад, то есть отёк ҳисоби кам хӯрдани жидкост, организм мебинад ки нехваткаи обай дар организм, отёки ҷамъ мекунад аз жировые складки, там дар пӯчо, дар любой ҷо отёки ҷамъ мекунад, ки яке об дар кор шуда, ҳамон оба истифода мебарад. Барои ҳамин старатся кунед об бисёр бихӯред. Вақте шумо об достаточно мехӯред, допустим 2-3 литр дар як рӯз, камаш да, то истон да бисёртар, тогда организм мебинад ки шумо достаточно об потреблять мекунед и уже вай дар кор нест организмда оба захира кардан, барои ҳамин отёкотон мерава, из-за этого организм, то есть одам камтар хароб мешавад. Барои ҳамин сеюм достаточно об хӯрдан. Зимистон да 2-3 литр, тоистон да то 4-5 литра хӯрда метавонед. Озираш да пасаи ҳамқа совето, совет номер 4 машқ кунед. То есть машқам фоида мекунад барои похуденӣ. Одамое ки хароб шуданиянд, метавонед машқ кунед. более подробный, вай бо отдельный видео мешавад оянда, агар савол дар боди дига ҷавоб метиҳем, барои ки ози примерно видео 10 минутӣ шудеста, ман мегӯям зиёди баъд видеозапис накунам, ки аудиторияда бисёриҳо тамошо намекунанд. Барои ҳамин озираш да басаем 4 совета истифода барен, хеле вес мепартоен, хеле танатон дигаха мешавад. бо мо бошен, подписаться кунед, лайк кунед. Одамое ки лишний вес доранд метавонед боӣ кунед, тамошо кунанд ҳамин чиза, як чизи нав маълумот бигиранд. Касе чӣ саволе дора нависа, ман оянда насиб боша мегӯям ки ҳамин одаморо даъват кунам, ай пеши видео запис кунем, савол тиҳанд, ман ҷавоб диҳам дар ҳамаи саволашон. Бо видео более пурратар мешаванд. Допустим одами фарбе ки
вообще тасаввурот надорад нашод пахудени ва даъват мекунем. Ҳам хеле запис видео мекунем, ҳамаи саволошро ҷавоб медиҳем. Чеми хеле вай бо боли интересне мегзара, суҳбат мешава аз забони тоҷикӣ. Видеоро мекунем. Бо мо бошен, подписатсия кунен, лайк кунен. То видеои дигар.